Неъмати нӯшофарин хоҳӣ, ба Файзобод биё. Ҳамасола аз 2 то 9 апрел дар саросари мамлакат фестивали ҷумҳуриявии ҳафтаи китоби кӯдакону наврасони Тоҷикистон баргузор мегардад. Санаи 4 апрели соли 2025 дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 6 ноҳияи Файзобод фестивали мазкур баргузор гардид. Дар фестивали мазкур адибону нависандагон иштирок доштанд, ки шоираи кӯдакону наврасон Латофат Кенҷаева ва нависандаи ҷавон Саидо Шарафӣ аз ҷумлаи меҳмонони фестивал буданд. Дар оғози фестивал намоиши идонаи наврӯзӣ бо дастархони миллии ҳафтсину ҳафтчин ва намоиши дастовардҳои хонандагони муассиса ба намоиш гузошта шуд. Вобаста ба таҷлили ҳафтаи китобҳои наврасон ва кӯдакон дар муассисаи таълими имрӯз намоиш карда шудааст, ки дар он ҷо ба маррази тамошо корҳои эҷодии хонандагон аз қабили рассомӣ, корҳои эҷодӣ аз корҳои эҷодии фаннӣ ва инчунин ташкил кардани гӯшаи вобаста ба таҷлили Наврӯз, ташкил кардани гӯшаи ҳафтсин, ҳафтшин ва анъанаҳои миллии гузаштагон дар маррази тамошо гузошта шуданд. Сипас аз ҷониби хонандагони фаъоли муассиса шеъру суруд, гуфторҳо доир ба китобу гиромидошти он қироат карда шуд. Ҳамчунин саҳнаҳои тарбиявӣ ва суруду рақс дар иҷрои хонандагон пешкаши иштирокчиён ва меҳмонони фестивал гардонида шуд. Бо ибтикори китобхонаи бачагонаи ба номи Мирсаид Миршакар ва бо дастгирии Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон фестивали ҳафтаи китобу кӯдакону наврасони Тоҷикистон дар ҳар як гӯшаву канори ҷумҳурӣ дар як сатҳи баланд баргузор карда мешавад. Ва имрӯз мебинед, ки ин саҳна дар ин муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 6 ҷамоати ба номи Субот Алиёв бо як шукӯҳу шаҳомати тоза ин фестивалро ҷашн гирифта истодаем. Дар фарҷоми фестивал хонандагону иштирокчиёни номинатсияҳои беҳтарини озмун бо тӯҳфаҳои хотирмони муассиса қадрдонӣ шуданд. Бахтиёри Қурбонзод, Фаррух Ятимов барои барномаи иттилоотии Ахбор.